Рӯз ба хайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо шукронаи худо созем, хубем. Чӣ хеле ки мебинед, нав анҷир гирифта овардам. Насиб боша, амиро варенье мекунам, якҷоя варенье мекунем. Ва иҷа камтараки дига харидча, иҷа помидор, хай, шакар барои варенье, як тааним хали сабча ва картошка гирифта овардам. Насиб боша, амиро оз як мешум, вареньекуниро сар мекунем. Дӯстони азиз, анами хел шуштум, тоза кардамшона. Ҳозир сиропша тайёр мекунем, баъд ира меандозем, меҷӯшонем. Анами хел шуштум, тоза кардам. Намедонам, ки чанд банка меша, якум бор кадестам ай анҷир. Намихел. Ва раҳмат, дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хеле ва хеле гапҳои хуб менависед. Ва ҳамин сари бо ма чира видеои Маҳваша партофтум, бисёри одамо менависанд, чӯ барои Маҳваш беаҳамиятед. Дӯстони азиз, беаҳамият не, беаҳамият нестем. Вай худаш гудаки, чӣ хеле бугум, гудаки на ин хел ранги Фариза бурин хира нестай. Вай Фариза мара видео ку, мара сурат ку мега, мара биги мега. Баъд Маҳваш боша, не, ма сурат намегирам, мара видео наку мега. Барои ҳамо ура ҳам хеле як сабабаш, сабаби якумаш. Сабаби дуюмаш, ма не Сонияра дӯстдорӣ мекунам, не вая. Барое ки Маҳваша дӯстдорӣ кунам, Сония зиғ меша, мумкин Сонияра дӯстдорӣ кунам, Маҳваш зиғ меша. Ай ҳамин сабаб тоқ Фаризаро дӯстдорӣ мекунаму хай қатъи ваёрам муносибати нағз мекунам. Чӣ хел мегӯянд, барои модар ҳами калон калонай, майдара бисёртар дӯстдорӣ мекунанд. На танҳо модар, балки падароам ҳаму ай гудаки калон дида, гудаки хурдии ҳамун хонара, эркаи хонара бисёр дӯстдорӣ мекунанд. Ай ҳамин сабаб ман бисёр Фариза мегӯм, Фариза, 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 бисёр Фаризаро нишон медиҳем. Ки ҷое бурам, Фаризаро мебарам, барое ки вай майдаи хонай, эркаи хонай. Ай ҳамин сабаб бисёр номи Фаризаро мегирем. Сония ки калонай, бигем, вай кор коркунакай, барои ҳамон қатъӣ мегирем, кор мекунем, видео мекунем. Маҳваш ки ози не майдай, не калон, мобайнай, барои ҳамон ӯ қадар видео намеоянд. Лекин ҳамаша ман як хел медонам, як хел муносибат мекунам бо ҳамаш. Дӯстони азиз, хавотир нашавед аиш. Дар ин ҷо бошад, дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, қандоб тайёр мекунем. Даи чи светмон омадеса, овош да ови ов андохтум, а 1 литр зиёдай, қариб 1,5 литрай, 1,5 литр нестай, ки 1 литр зиёдтарай. Ана хеле ова дохтум, ҳозир шакарам медозум, шакарам а 1 кило зиёдтарак меандозам. Буҷӯша, сироп шавад, баъдан анҷирора меандозем. Дӯстони азиз, ҳозир шакарша меандозам, бо нишон метам. На, иҷа чӣ хеле ки гуфтум, инҷа шакар гирифтагим, ин шакар ай 2 кило зиёдай, ҳамира нимша меандозам да ҳамҷо. Ина, дӯстони азиз, нимша, ним зиёдша андохтуму камша не дохтум. Барои чӣ? Иҷа 3 килоай, да 3 кило 1,5 кило андозам созаи шакар, барое ки анҷир худаш ширинай. Намихел ина иҷа андохтум, сиропша тайёр мекунем, бо нишон метем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ана михел сиропи мо тайёр шидай. Бо қадига меҷӯша, бо ғавз меша, ялакай хеле ғавз шидай. Ака анҷирора меандозем. Инҷа варенье кардастем. Инам хеле медозем, дӯстони азиз. Иҷо Фариза мада ёрдам кадестай, телефона қипидестай, маладесай, чуҷима. Инам хеле ҳамаша дохтум, дӯстони азиз. Ака мемонам, ҷӯш биёя, то тайёр шуданаша як саатай, ним саатай, чанд хе боша, бо нишон метам. Не, балконда боша, банкакҳоро шушта мондам, ҳамин ду банкак бишава. Агар аёз зиёдтӣ куна, дар чӣ мемонам ба? Ма барои хӯрдан мегирем саҳарёда. Дӯстони азиз, намихел варенье тайёр шидай. Ҳози банкҳорам пастеризация мекунам, баъд мебардорамшон. На, ба фикрам, ду банкаи калон намешавада. Хеле буда, ки кам шуда, ҷӯшида, хеле ҷӯшид. Никим анамихел хел чанд хел бишава, маҳкам мекунам ҳамаша. Ё ҳамаш барои дӯстони азиз. Ана ки мебардорам да банкҳо, банкҳоро пастеризация кардам, мебардораму маҳкам мекунам, баъдан нишон метимтона. Дӯстони азиз, инами хел маҳкам кардам. Чӣ хеле ки дидесед, аташ пури пур нестай. Банка 1 литра надоштум, ида маҳкам карда мондум. Хай, чӣ намеша, барои ки як дубор маҳкам кардагиум. Хай, ягон аниқи чӣ намеша. Бумонум, кӯдакон намехӯранд ҳозир, барои ҳамон маҳкам карда мондум. Банка 1 литра овардам, баъд мегирем, як бор меҷӯшонам, баъд 1 литра маҳкам мекунамша. Ҳозираштам хел беста. Намихел, дӯстони азиз, гуфта будам, охирон да ҳама банкҳома нишон метем. Дӯстони азиз, немиҷа дар таи подвалай, подвали тангакай, майдай, не болову поёнашон чанг гирифта истоди. Намихел инаи дута холия, ё лавошон паридагиро маҳкам карда намеша. Не, хеле мондагиш. Не, капуст чи чанд қа маҳкам кардам, ай бодринг чанд қа маҳкам кардам. На тагиҷа шафтолу, вареньяи зардолу, инам хеле ҳамаша маҳкам кардагим, дӯстони азиз. Не якум, не дуюм, иҷа да 1 литракҳои бисёрош, инҷа бо занҷабил, бодринго хушрӯ местанд. Ба фикрам, тамом, дига маҳкам намекунам, барое ки банкамам намондаю, чизи маҳкам кардагиам нест дига. Намихел назбиравоям ав тарафа, ай тарафи свет. Намихел дар ҳаминҷа видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яке мо шумо бошад, дӯстони азизам.